шумо метавонед дар хона нишаста ҳама намуд молҳоро аз хитои то 90% арзон фармоиш диҳед ва ҳатто каргоҳҳое ҳастанд ки шумо метавонед то ноҳияи худатон заказ карда аз ноҳияи худатон борҳоятонро гиред. ҳозир ягон маҳсулотам мебинем ки чанд қадр арзон шудааст ва ягонташа заказ карда мебинем. Дар барномаи пиндодо даромада дар 9 медароем ва мебинем ки маҳсулотҳо чӣ хел арзон шудаанд. нигоҳ кунед, маҳсулотҳое ҳастанд ки ҳатто 1 юан нестанд, яъне 1 сомони тоҷикӣ ҳастанд. вақте ки дар 9 даромадем, дар 3 медароем ва мебинем ки маҳсулотҳо бисёрш 1 юан ҳастанд, яъне 1 сомони 20 дирами тоҷикӣ. ҳозир ягонташа интихоб карда заказ мекунем, мебинем ки чӣ хел заказ мешавад. мисол ҳамин якамгиша интихоб мекунем ва медаврем дар дохилаш. барои заказ кардан сирхи поёна меҷиқем. аз ин ҷо ранг ва донаша интихоб карда боз кнопкаи сирхи поёнгира меҷиқем. баъд ин закази мо 100% мешавад. барои заказа ёд гирифтан ягон забон донистан муҳим нест. барои тарзи заказа ёд гирифтан аз Хитой ва Америка шумо метавонед ба ман нависед. ман ба ҳама нозукиаш ба шумо нишон дода то якум заказ ба дасттон расидана кӯмак мекунам. саломат бошед то видеои дигар.